кооперативӣ-тироҷатии ба номи Ҷаббор Расулови ноҳияи Бобоҷон Ғафуров соли равон дар майдони 93 гектар заминҳои хоҷагии деҳқонӣ шолӣ кештан будааст. Давоми чанд рӯз аст ки дар хоҷагиҳои деҳқонӣ кооперативӣ-тироҷатӣ ҷамъоварии ҳосилӣ идома дорад. Аллакай 7% заминҳои минтақаҳои зикршуда ҳосили рӯёнидашударо ҷамъоварӣ намуданд. Шолии имсолии кооперативӣ-тироҷатӣ аз ҳар гектар 50-55 сентнерро ташкил медиҳад. ҳосили имсол аз соли гузашта ягон фарқияте надорад. аз охирҳои моҳи сентябр то нимаи аввали моҳи октябр дар майдони шолии вилоят навоҳои шолӣ пешпазак пухта расидааст. бо мусоид омадани ҳавои имсола хоҷагидорон умед доранд ки давоми 15-20 рӯз ҳосилро беталаф ҷамъоварӣ намоянд. ҳамчунин дар ҳама хоҷагиҳои шоликори вилоят дарави шолӣ оғоз гардидааст. баҳри беталаф ва саривақт ҷамъоварӣ шудани ҳосили шолӣ кироякорон аз минтақаҳои гуногуни вилоят ҷалб гардиданд. кироякорон бештар аз минтақаҳои дивашир буда ҳама сало барои даравидани шолӣ ба минтақаҳои шоликор меоянд. ба гуфти Кишоварзони ҷамоати деҳоти Ёва, соли равон дар майдони 850 гектар заминҳои ҷамоат шолӣ киш шудааст. биринҷи намудаи кенҷа, чиллиги 120 рӯза, 140 рӯза ва 150 рӯза бештар хоси Ёва буда ба бозори вилоят бо нархи дастрас ворид мешавад. нархи шолӣ дар минтақаҳои шоликор 4-5 сомонӣ буда биринҷ бошад 9-10 сомонӣ арзиш дорад. аз ин лиҳоз мо аз сари сол кӯшиш кардем ки хоҷагии деҳқонӣ ки шолӣ киш карданд ҳамаи чораҳои андешида ҳосили баланд бардошанд. ҷамъоварии ҳосил нишон медиҳад ки ҳоло ҳар як гектар зиёда аст 55 сентнер ҳосил гирифта шуда истодааст. умуман мувофиқи ҷамоат соли ҷорӣ мо бояд зиёда аз 4000 тонна шолии хушсифат истеҳсол намоем. ҳаматон маълум аст ки ин Ёва худаш аз қадим аём мегӯянд ки маънои ғалазоро нишон медиҳад. аз ин лиҳоз шолиҳои дар Ёва шудагӣ худатон медонтон дар бозорҳо мегӯянд ки гурӯнҷи қӯриқ мегӯянд. аз ин лиҳоз бомазза бо хушлаҳза мебошад. деҳқонони ҷамоати деҳоти Ёва ният доранд назар ба соли гузашта имсол 20 тонна шолӣ зиёд ба даст оранд. мувофиқи маълумотҳо 15000 тонна шолӣ то ба имрӯз ҷамъоварӣ шудааст. дар ҷамоат ду хоҷагии калон, кооперативии 3 соли ба номи Ҷаббор Расулов ва ассотсиатсияи илмии 3 соли ба номи Раҳмон Набиев ва 685 адад хоҷагиҳои деҳқонӣ фаъолият мебарад. истеҳсоли шолӣ ба ҳолати 1 октябр 8965 тоннаро ташкил медиҳад ки нисбати соли гузашта 1087 тонна зиёд мебошад. масъулини сароясати кишоварзии вилоят гуфтанд ки дар ҳолати беталаф ҷамъоварӣ шудани ҳосилии шолии имсола нархи биринҷ дар бозор поён хоҳад рафт. бино ба маълумоти сароясати кишоварзии вилоят, майдони асосии кишти шолӣ дар вилояти Суғд 8445 гектарро ташкил медиҳад. гузориши Саид Мухтори Сайданвар барои барномаи иттилоотӣ хабар.